ҳайати ҳукумати Фландрияи подшоҳии Белгия бо сафари расмӣ ба шаҳри Душанбе омад. Дар дораи ин сафар ҳайати меҳмонон бо ҳамроҳии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз як қатор мавзеъҳои тарихиву фарҳангии пойтахт боздид намуданд. Аввалин макони боздиди ҳайати ҳукумати Фландрия дар шаҳри Душанбе масҷиди имоми аъзам Абу Ҳанифа Нумон ибни Собит буд. меҳмонон бо тариху меъмории ин иншооти муҳими фарҳангию динӣ шинос шуда ба ороишоти он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд. Сафари ҳайат идома ёфт. имрӯз Душанбе мезбони ҳайати ҳукумати Фландрияи подшоҳии Белгия мебошад. Намояндагони Фландрия дар рӯзи аввали сафари худ бо фазои фарҳангӣ ва имкониятҳои сайёҳии пойтахти Тоҷикистон шинос шуданд. Боздид аз мавзеъҳои тарихию фарҳангӣ барои меҳмонон имкон фароҳам овард, ки аз наздик бо тариху фарҳанг ва симои муосири Душанбе ошно гарданд. меҳмонон ба кохи Наврӯз рафта аз толорҳо ва ороишоти нодири он дидан карданд. кандакориҳо, нақшу нигори миллӣ ва ҳунарҳои дастӣ дар ороиши кох истифода шуда таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб намуд. пас аз боздид аз кохи Наврӯз меҳмонон ба бозори Меҳргон рафтанд. ин бозор яке аз мавзеъҳои маъруфи пойтахт буда дар он маҳсулоти кишоварзӣ, меваю сабзавот ва анвои гуногуни маҳсулоти миллӣ ба намоиш ва фурӯш гузошта мешаванд. ҳайати Фландрия аз маҳсулоти гуногун дидан карда меваҳои тару тозаи Тоҷикистонро чашиданд. ҳамчунин аз навъҳои гуногуни меваҳои хушк ва дигар маҳсулоти миллӣ ҳамчун тӯҳфаи хотиравӣ ба меҳмонон тақдим гардид. боздиди меҳмонон аз боғи Ирам низ бо шиносоӣ аз фарҳангу анъанаҳои миллӣ идома ёфт. дар ин ҷо рӯзҳои фарҳангии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон буд ва меҳмонон бо расму оин, ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои анъанавии ин минтақа ошно шуданд. меҳмонон ба ҳунарҳои мардумӣ, либосҳои миллӣ ва анъанаҳои меҳмоннавозии мардуми Бадахшон таваҷҷӯҳ зоҳир карда аз барномаи фарҳангӣ ва фазои идона таъссуроти хуб гирифтанд. барои ҳайати Фландрия ин боздид имкони шиносоӣ бо бахше аз фарҳанги бой ҳунарҳои миллӣ ва анъанаҳои меҳмоннавозии мардуми Тоҷикистон буд. We have a wonderful stay. We just arrived and we visited all the... мо дар ин ҷо будани худро хеле хушҳолона эҳсос мекунем. мо нав омадем ва аллакай аз тамоми мавзеъҳои сайёҳӣ аз ҷумла кохи Наврӯз ва масҷид дидан кардем. сипас мо имкон пайдо кардем аз бозор дидан кунем ва бо маҳсулоти табиӣ аз ҷумла маҳсулоти асал шинос шавем ва аз меваҳои тару тозаи Тоҷикистон бичашем. барои мо шарафи бузург аст, ки маҳз дар чунин рӯзҳои махсус ҷашни истиқлолияти давлатӣ дар ин ҷо ҳузур дорем. дар охир танҳо метавонам бигӯям, ки аз будан дар ин ҷо хеле ифтихор дорем ва умедворам, ки метавонем дар оянда имкониятҳо ва ҳамкории навро ба вуҷуд оварем. And to see what synergies can be created with our region of Flanders. воқеан ҳам меҳмонон аз муҳити идона ва барномаи фарҳангӣ таъссуроти хуб гирифтанд. рақсу суруд, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти кишоварзӣ ва муаррифии анъанаҳои миллӣ ба онҳо рӯҳияи болида бахшида имкон фароҳам овард, ки бо фарҳангу меҳмоннавозии мардуми Тоҷикистон аз наздик шинос шаванд. хушҳолии меҳмонон ва таваҷҷӯҳи онҳо ба ҳар як гӯшаи намоиш аз самимияти ин дидор шаҳодат медод.